мо бо ин ширкат маслиҳат карда натавонистем, чунки вақте ки барои маслиҳат ба дафтари онҳо рафтем ва шарту шароитро дидем, хостем, талаб кардем ки бар ивази хонаи мо нархи бозорӣ дода шавад ва аз тарафи намояндаги ширкат ба мо пешниҳод карда шуд барои ҳар як метри квадратӣ $700, ки дар умум ӯ хонае ки мо дорем, ӯ хона ҳамагӣ $25,000 мешавад. гуфтем агар ки шумо аз $700 зиёд талаб пешниҳод накунед, мо $2500 барои ҳар як квадрат ба мисли ки дағалона ба мо муроҷиат кардем. Мо гуфтем ки $2500 барои як метри квадрат ба мо гуфтем, мо хонаро холӣ мекунем. ба ҳамин бо як муносибат дағалона гуфтушуниди мо ба итмом расид. як қарори муайян омадем, бо як маблағи муайян нархгузорӣ кардем. вақте ки мо ба чизи нотариалӣ рафтем, онҳо аз ҳамон ҷои нотариалӣ худшон аз шаҳрномаи худшон дасткашӣ карданд. ва ба мо фақат аз ошиёнаҳои баланд ки хона дода метавонем гуфтан, мо розӣ нестем аз инҳо. як 30 квадрат зиёд метри кришаҳои хонаҳои сухуматӣ дига шаҳрвандон канда шудагиянд. ҳози барфу борон сар мешавад, фасли рамоҳ аст. ба ҳамин раванд равад. агар мо фикр мекунем ки сохтмон ба соли оянда мемонад, дар фасли рамоҳу баҳор сокинони хонаи даи гузарда як кӯчаи гузор суда бисёр зарари ҷиддӣ мебинем. мо дар бораи тамоми фаъолияти худмо, дар бораи тамоми корҳое ки карда истодаем, мо ҳуҷҷат дорем. дар асоси ҳамин санаду ҳуҷҷатҳо фаъолият карда истодаем. он хонаҳое ки иноз гуфта истоданд, мо расидагӣ нестем. аммо он ҳуҷҷатҳое ки мо бо ҳамроҳи шаҳрвандо созишнома дорем, мо ба тахриби ҳамон ҳуҷраҳо шурӯъ кардагӣ ҳастем. нархи бисёр баланд талаб карда истоданд, ки барои як метри мурабба зиёда аз $2700 талаб карда истоданд, ки ин қобили қабул нест. мо барои ҳамин созишномаро зудтар ва беҳтар бартараф кардан, яъне ба як фикри муайян омадан, мо ҳуҷраҳои тайёр, хонаҳои тайёр дар биноҳои нав бунёдшуда бо таъмири пеши пешкаш намудаем ва боз пешниҳод кардагӣ ҳастем ки пуле ки ба онҳо маъқул аст, яъне бонус ё ягон барои манин кӯчидан, корҳои дополнительно мешавад, чӣ хеле мешавад. мо гуфтем ки мо дар хизмат ҳастем, ёрдамтон метиҳем.